Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали оилавии мо. Имрӯз мо саҳаркати сафар ба шаҳри Тюмен дорем. Кадоме намедонам, мо саршавии Свердловской областида зиндагӣ мекунем, не ки балниса учёт дамондагӣ омада Тюмен. Ҳар як приём, ҳар як вайм ма шаҳри Тюмен мерам миём. Имрӯз саҳар барвақти бояд ма равам анализпурӣ. Баъд камтар корбор мона, гӯем харидои калон мона, гӯем ягон чиз хонада, ягон техника, ягон чиз харидан дар кор боша, ай шаҳри Тюмен мехарем. Вақте ки ман кор дошта бошам, пеши врачим рафтанӣ бошам, ягон кор дошта бошам, меравем ҳамунҷа якбора харид мекунем, меоем. Як ҳафта баъд, 2 ҳафта баъдам хеле ман мерам, не ки хеле шид нарафтем. Ҳозираш 22 числа рафтагӣ будем, инаку ҳозир бо рафтестем 14 числа. Имрӯз рӯзи 14-май. Инҷа ай қишлоқ мо нав бромадестем. Ай ҳамин ҷои ваймон райони ҷомон Туглим ном дора, гӯем ҳамин қишлоқчамон. Баъд райончаш ҳамин райони Туглим меган. Рафтестем инҷада озир раҳи поезд мешава, баъд раҳи поезд, раҳи трасс. Ин тараф гӯем Екатеринбург, дасти тарафи рост, тарафи дасти чап шаҳри Тюмен. Шаҳри Екатеринбург 270 километр ай мо дурай, шаҳри Тюмен наздиктарай 40 километр ай мо дурай. Барои чи ма дар инҷа учёт намондам? Барое ки рафтам дидам балнисош майдаҳай, гӯем оқа вайш тараққиётш пешрафтагӣ нестай. Барои ҳамин хостам дар ҳамунҷа учёт истам. Хай рафтан омаданаш камтар қим бошадам, гуфтам дар ҷои гӯем дар ободӣ ба дили пур мақсад рафта биём. Инҷа да оқа балнисош нав врачои хушрӯ ба дили ман набуд, барои ҳамин ман инҷада учёта намондам. дӯстони азиз, камтар хостам шуморо бафаҳмонам дар бораи конкурс. подписчикое ки намедонам конкурс дар канали таҷмама заверши шидагиай, гӯем ҷанбаст шидагиай. Ман дар сообществом навистагӣ будам, ки рӯзи 12 навистагӣ будам, ки рӯзи 13 число соати 20:00 ба вақти Москва дар канали таҷмама конкурс ҷанбаст мешава. одамое ки дар эфири Апай Хосият буданд дар канали таҷмама конкурса диданд, победителора ҳамаша ёфтам. Ман через комментариёшон пулошона гузарондам, номерои картошона патуфтам, пулошона гузарондам. 4 победител буд, ҳамаша ёфтем, гузарондем. ҳамаш соз гузашт. Якум конкурси ма буд. Ман хела вай мекардам, ки ташвиш шида будам, ки ягон чизаш нито мешавад, не ки шукронаи Аллоҳ, ки ҳамаш гузашт, ҳама довольни. победитело гӯем одамои ғолиб омадагӣ пулошона гирифтанд. иншоаллоҳ ки ояндада бо ҳамхели конкурсҳое ташкил мекунем. инҷа да мо духтаро шаҳри Тюмен да расидем. инҷа саршавиҳои Тюменай. рости гап хела шаҳрро ёд кардем. чанд сол, 5 сол қариб дар ҳамин шаҳр зиндагӣ кардагим. ёд кардем хела шаҳрро. одам дар куҷое зиндагӣ куна, ҳамунҷада адад мекуна. як моҳда як бор, як моҳда дуборам хеле коромон вай мешава, пайдо мешава, меоем, меравем. харид кардан пеши врачу явкавам хеле хайзиқ шидем. иншоаллоҳ ки оянда боз ҳамин шаҳри Тюменда ягон хона ай шаҳраш мегирифтанем. шароитомон нақш шава. иншоаллоҳ ки бо ҳамин шаҳри Тюмен мегардем, меоем насиб. марҳамат дӯстони азиз, шаҳраш мо тамошо кунем. мо камтар баъд дар балниса мерасем, наздик омадем. аввал ма корома буд мекунам, баъд аввал балниса мерам, анализаро меспорам. баъд худо насиб карда боша рафта камтар харид мекунем. баъд телевизор харид мерем кани бинем магазини техника кушодагия ё ки не. то 11-12 гуфтагӣ буд. гуфтагӣ будан ҳамин чизада маҳкам баъди 11-12 числа кушода мешава гуфтагӣ будан. ҳозир мерем. иншоаллоҳ ки ман корома буд кунам, баъд мерем мебинем магазиноя кушодагия ё ки не. инҷа ман балниса омадагиам. дар инҷа меравӣ
вақти дуромадан мегӯӣ барои чӣ рафтестай, гӯем кадом кабинет рафтестай, аз чӣ сабаб, ҳамаша менависанд. баъд сарат метиҳанд гӯем иҷозат метиҳанд медароӣ. инҷа очират бисёр чанд одам пешай ман очират истодагиай ман омада шитум. 1-ним соат ба фикрам ки ман инҷа очират шитагиём. одамо дуромада буромадестанд. саҳар кати бисёр одамо анализпорӣ омадагиянд. камтар ман ҳозир аберун нишонтон тиём. инҷа диюм этажай. духтарои ки дар тумен зиндагӣ мекунанд. ин ҳами 8-ум поликлиника. диюм этаж. ман ҳаминҷа дар учёт мондагиём. ҳамин диюм этаж дар анализпориву ҳамин коромон гӯем ҳамин поликлиника ҳамаш мегзара. инҷа дар доми баландай. не ки ман ҳамин диюм этаж баъд 3-ум 4-ум этажда бисёр кор дорам. ҳамин специалистҳое гузаштану ҳамин анализпориву корбори ман ҳамин диюм то 4-ум этажай. намихе ҳаво салқини хушрӯай саҳар кати гӯем гарм шидагия якта платья кати гашта мешава. ҳаво нағзай беҳад. духтаром инҷа анализома спорда буд кадом буромадем. ҳозир яка ба тарафи магазини лента рафтестем. инҷа да ваяй дар бараш магазини техникаай телевизорам хеле чизо насиб боша ай ҳамунҷо ҳам продуктаомона мегирем чизои даркорира ҳам телевизор бинем агар кушодагӣ боша якбора мегирем баъд мерем хона. аввал ман харид мекунам камтар чизои даркорира мегирам баъд насиб боша вай тарафаш магазини техникаай унҷа даромада вай мекунем. телевизор мегирем баъд хона мерем. инҷа бинед духтаро чӣ хел комбинезончиҳои хушрӯ скидка шидай 500 рубли так 700 рубли буда. инами ғавсакҳои хушрӯш бисёр чизи кӯдакира ман нағз мебинам. чӣ хел качествоашам нағзай. ҳамин кӯдакода чизои хушрӯай гӯем чизои хушрӯ мебарорада мен Россия качествоаш беҳтаринай. инҷа бутулкаву лошкаю гӯем лаганчаю барои кӯдако. инҷа да ман духтаро тез-тез чизои даркорира гирифтум. ҳозир мерем мебинем кани магазини техника кушодагӣ боша. духтаро магазини техника маҳкам будай. карантина гӯем давом додан то 5-уми моҳи дига то 5-уми 06 харид нашид харид карда вая телевизора харидан натонистем. бисёр раку вай шидагӣ будем ки телевизора мехарем. хеле кӯдакҳои аз иқиш меброя нашид телевизор гирифта. ҳамда ҳозир дига магазин омадем бо камтар шавҳарам барои хачона чизе дар кор будай намедонам гирифтани омадан инҷа магазини вай планетай инҷа омадану баъд гуфтум адата вай гирен сатели калон барои хонара барои гӯспандои ов додану ягон чиз дута сател гирен. гуфтум ай инҷа магазини светофорай ай ҳаминҷа мегиранд чизои даркорира чизои мондагира ки чизе ки аёди ма буромадай ай ҳаминҷа мегирем баъд насиб бошад мерем хона. инҷа духтарон ма омадагиём вай райончаи хидмон райони тугли мужи омадем. ма картама бояд инҷа вастанавид кунам. сбербанк дуромадан дар кор картама бояд вастанавид кунам баъд хона равем. мо духтаро хона омадем. инҷа да чизи чораҳоро бояд ма ҷобаҷо кунам. чизи чораҳо бояд ма ҷобаҷо кунам. гӯем кифир кадагӣ будам хонагӣ камтар мондагӣ буд дар хона вай кам мондагӣ буд гӯем ҳамда қуртоъ каданӣ шидем. якбора гуфтем то бегаҳа мо кӯчада будем якбора гуфтем кифир гирему
як қуртов кунем барои бегаҳа вақт нестай, серано дер мешавад то авқот мекунӣ, қуртов осонай. Айна порошоку чизои дар кора гирифтем. Нами сатилора гуфтам ма гирам барои хона. Дутаам хеле сатил гирифтам. Сатилошон бисёр арзон. 120 рубли буд. Намедонам чанд қаи, ами хеле арзон гирифтиян. Ма ҳозир тез ҷобаҷо мекунам, айпаи вай мешавам. Айпаи қуртов мешавам. Барои бегаҳа, барои ифтора қуртов кардан дар кор. Инҷода ма салати қуртова тайёр кардам духтаро. Фатиршам тайёр кардагим. Фатирш гӯем амин песочни фатири курак меган. Ам хеле ма тайёр мекунам фақат кайки саросима бошум. Варақӣ намекунам. Амин камтар рӯғану ов сода андохта хамири сахта как мешуруму намак андохта мешуруму мепазум. Баъд камтар 10 минут дамш метунам мепазумша. Товая салатома тайёр мекунам. Гӯем мобайни 40 минут 1 соатда қуртов тайёр мешавад. Кайки ма саросима бошум, амин ай ҳамада гӯем қуртов чизи осонакай тез тайёр мекунам. Агар ки дар хона помидору зелен ҳама чиз боша тайёр мекунам. Агар ки набоша баъд картишка бирён мекунам. Вақте ки саросима бошум, а ягон ҷо омадагӣ бошем, мондашидагӣ бошем, ҳамин ду чиза ма тайёр мекунам. Ё ки картишка бирён мекунам, ё ки қуртов мекунам саросима. Инами хе фатири маам тайёр шид. Гармакак фатири рӯғани гӯем песочни меояд. Ира барои чойхӯри саҳарам кардан бикунӣ бамаззаҳай гӯем осонакай дарав тайёр мешавад. Барои чойхӯрӣ ҳама вақт нағзай. Рости гап духтаро як чи ёдум биромад. Барои гила бояд ма қитича мегирифтам ва пишеда ёдум наомадай ҳамин чиз. Ҳамхе гаштем ҳама чиза гирифтам, гирифта фикр карда гаштам. Ҳамин барои гилом да ёдум наомадай ки ма бояд ки вай гирам. Специални хеле вайҳои пластмассӣ ҳастай фасонак ай ҳамно гирам. Ай ёдум биромадай. Хай иншоалло ки бо як ҳафта баъд бо меравем. Ин дафъа ма дар дафтарак менависам чизе дар кори ма ки ёдум наброя. Ҳамин хе картая васанавид кардани рафтам. Картама ма 5 солам кати гирифтагӣ будам духтаро. Мара гуфтанд ки паспорт гирифтия кун, паспорт кати картаи нав гир. Барои картаи нав заявка додум, гӯем документома супоридам. Як ҳафта 10 рӯза ям хеле як ҳафта да гуфт тайёр меша. SMS меояд шумода вай мекунин. Баъд меоин картатона мегирин. Иншоалло ки якбора баъд пасо биёша. Ҳама чизи кӯдакоя туғри мекунем. Ин картаи мир вай кардагиём. Картаи мир кати мешидай пасо биёву ҳама чиза оформид кардан. Насиб боша баъд якбора оформ мекунам. Мебинем кани чанд пули метия пасоби барои кӯдако. Ма ҳам шавҳарам ҳам худам кӯдако ҳама монакон паспорт биём гражданием. Дар видеои саволҷавоб да ёдум ҳамин чиз наомада ки ҳамира савола ҷавоб диём. Мо ҳамамон паспорт қати шавҳарам паспорт дорем, кӯдако ва метрискаи расиски доранд. Не ки пасобие то 1 солагишона гирифтагиём дига оформид накардем. Иншоалло ки вай мекунем. Картама васанавид кунам камтар тенча рафта ҳамаша оформид карда баъд мебинем кани чанд пули пасоби медиҳанд мода. Хай дӯстони азиз, имрӯза блогам ма ба охир мерасонам. Хеле қад шумо суҳбат кардам. Раҳмат ки бо мо буден. иншоалло ки видеоҳои ояндада боз суҳбат мекунем. Хай дӯстони азиз, худо нигаҳбон.